нахустин ширкати миллии букмекерии Тоҷикистон Формула 55 дар чаҳорчӯбаи иқдоми худ Тоҷикистон ба пеш ба 2 нафар варзишгари маъруфи тоҷик мукофот дод. Комроншоҳи Устопирён қаҳрамони 2 каратаи Осиё дар риштаи ҷудо ва қаҳрамони 3 каратаи ҷаҳон дар риштаи бодибилдинг Ясмин Ан-Нимр барои дастовардҳои барҷастаашон дар фаъолияти варзишӣ ба маблағи 10 000 сомонӣ ҳамчун ҳавасмандӣ тақдим кард. Комроншоҳи Устопирён иштирокчии бозиҳои тобистонаи Олимпияи Рио 2016, Токио 2020 ва Париж 2024 буда чанде пеш расман эълон кард ки ба корномаи варзишии хеш хотима мебахшад. Ин паҳлавон муддати тӯлонӣ дар вазни худ дар намуди ҷудо Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ сазовор муаррифӣ намуда, натиҷаҳои арзанда низ нишон додааст. Роҳбарияти Формула 55 заҳматҳои бисёрсолаи ӯро ба назар гирифта, ин чеҳраи намоёни кишварро қадрдонӣ намуд. Ясмин Ан-Нимр дар навбати худ дар мусобиқаҳои қаҳрамонии ҷаҳон оид ба бадансозӣ ки ахиран дар кишвари Молдавия баргузор шуд, соҳиби медали тилло гашт. Ясмин бори сеюм дар ин ришта қаҳрамони ҷаҳон мегардад. миёни варзишгарон ва мухлисон саволу ҷавоб низ сурат гирифт ки Комроншоҳ ва Ясмин андешаҳои худро баён доштанд. Ин қадрдонӣ баҳри хизматҳои шоиста ва заҳматҳои шабонарӯзии парчамбардорони кишвар равона шудааст. Ёдовар мешавем ки лоиҳаи Тоҷикистон ба пеши ширкати Формула 55 аз зумраи барномаҳои анъанавӣ буда ҳар моҳ 2 варзишгари муваффақро ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ натиҷаҳои назаррас нишон медиҳанд бо мукофотпулӣ қадрдонӣ карда мешаванд.